دوستان عزیز، ҳозир ман дар бари мосҷиди Галата қарор дорам. аз инҷо нохост мегузаштам ки як масҷиди зерзаминиро дидам. Yeraltı camisi мегӯянд, яъне подземный мечет, масҷиди зерзаминӣ. дӯстони азиз, дар инҷо қабри се саҳоба ҷойгир будааст. се саҳобаи замони пайғамбаромон. ҳозир ман ба шумо видеоро нишон медиҳам. دوستان عزیز، در این مسجد برای شخصانی که مشکلی میان یا اینکه پا دارند، یعنی هنگام خواندن نماز مشکلی میکشند، برای آن شخصا مخصوص جای برای намозгузорӣ тайёр карда мондаанд, яъне усталчаҳо. чунин усталчаҳо ҳастанд. дар инҷо дар бораи ин се саҳоба маълумот оварда шудааст. Амр ибни Ос, Ваҳб бин Ҳушайра ва Суфён бин Уяйна. дар инҷо дар бораи Амр ибни Ос навишта шудааст ки ӯ аз аввал яке аз душманони пайғамбаромон буд. баъдаш ба ислом даъват шуда, яъне мусулмон мешавад ва яке аз сарфармондаи лашкари ислом мегардад. дар инҷо қабрҳоеро ки мебинед, дар инҷо якеаш ба Амр ибни Ос тааллуқ дорад ва дигараш ба Ваҳб ибни Ҳушайра. дӯстони азиз, қабри ҳазрати Суфён ибн Уяйна дар як ҳуҷраи алоҳида ҷойгир шудааст.
дар ин ҷо дӯстони аз расмҳоеро ки мебинед ҳамааш ашёҳои пайғамбаромон ҳаст. дӯстони азиз, мо аз дари қафо даромадем, яъне аз даре ки рӯ парӯяш соҳил аст. ҷое ки якум дидед, дӯстони азиз, он ду қабре ки ҳаст, ин қабрҳои ҳазрати Амр бин Ос. Якаш дигараш қабри ҳазрати Ваҳб бин Ҳушайра мебошад, ки ин саҳоба аз замони пайғамбаромон ҳаст. дигар қабре ки алоҳида истодааст, ин қабри ҳазрати Суфён бин Увайне. ҳазрати Суфён бин Увайне мебошад. дӯстони азиз, моқи баъзе гуфтаҳо, яъне имом Шофиӣ ривоят кардааст, гуфтааст ки агар ки Молик, яъне ҳазрати Молик ва ҳазрати Суфён намебуданд, ҳиҷоз беилм мемонд. гуфта таъриф кардааст ин саҳобаҳоро. дӯстони азиз, шумо ҳам метавонед, агар ки вақти холигӣ ёфтед, марҳамат ба ин масҷид омада қабри ин саҳобаҳоро зиёрат кунед. ин масҷид номаш Ералти ҷамъи, Ералти. аз харита ҳам метавонед ёбед. адресаш дар бари мости Галата. мости Галата дар тарафи Галата ҳаст. метавонед ба ин ҷо омада ин қабрҳоро зиёрат кунед.